салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби ма. бародаро, видеои имрӯза дар бораи ҳамун нафаре ки хитон фаҳмиден ай рӯи значоки видео ки дар бораи ки гап мезанам. бародаро, ма чӣ гуфтанем дар бораи ҳамин кори кадаги ҳами бародаро. ҳами кора мешид ки бе ютуб, яъне ҳами кора шумо ҳал кардин, қантона бизанен, кидат кадай мардума ҷазоша бибина ҳо, аммо дар ютуб дар кор набод. ҳами кор дар ютуб партофти, дар ютуб мора якчанд миллато тамошо мекунад. по-любому любой ами одамои хеле обсуждение кадако бисёранд, масалан ковако бисёранд, мегиранд перевод мекунанд голоса, мефаҳманд ки чӣ миллатай, барои чӣ хеле шидай, ҳами хеле коркани дар дига миллато ҳастай, нестай, фақат дар миллати моя. амира наказат кардин, қанто назанен, барои ки пули мардума хурдай, кидат кадай, марам худам нағз намедонам, хеле чизе ки пула мети бо медави айди ман, ҳам хеле чизе ма худам нағз намедонам. Аммо ҳами кор мешид ки ба бе ютуб чӣ кори карди накарди худод медонистиву худованд, ҳами кор дар байни хитон мемонд. Аммо просто ҳами видеоро тамошо карданда яхе одам дилш намебардорад, одам слабе мешавад. бо яхе одам ча ҷои ҳавайда фикр мекунад, мега агар ки ман мешидум, мегуфтум ки агар букушед ман намекунам ҳами кора. ҳо ма кидат кадам мегаву. Здравствуйте. ҳо мега ма кидат кардам, аммо агар ки мара мекиштан ҳам намекардам ҳами кора. Инам хеле мегӯ як одам хеле мега аку ӯ намедонам шумо мо ӯро чӣ хел маҷбур кардин ин кор дар розӣ шид. Масалан меган ку агар ки дар кор шуд мурди лелина ба кала мегирӣ, аки ин гап роста, барои ки марам бас масалан задагиян ҳами хеле корро ҳама чиз на ки мо масалан чизе ки накардам негуфтагием, аки чизе ки кардаи ҳо магарам ба кала мегирӣ. Аммо ин издевательство буд ин видеои шумо. хай аки чӣ бигум дига чизи шидаги шид, аммо аз ҳама ҳам одамои каналое ки ҳами видеоро партофтагиен, аз ҳаматон хоҳиш барои ки ин видеоро масалан марду зан тамошо мекунад, ҳами видеоротона удалит кунен. дар кор нестай ӯ бародарам тоҷикай, масалан апа дора, хува дора, зану кӯдак дора, шояд модараш мебинад, ҳами чӣ дар корай. Масалан худ фикр намекунӣ ки масалан модар як каса меранҷонӣ, апа як каса, додар як каса, падар як каса, шумоам худтонам падарен мумкин меранҷонен. ҳами кора карден майлиш ам шахсоне ки дар ютуб партофтагиен, аз шумо илтимос аммо ютуботона удалит кунен видеотона. И масалан як шарафи як касигара паст карданай бо барои як просмотр ман намедонам ки масалан чӣ фахр мекунӣ, майлиш хай ягон хай буку гав бизан, худат буро гав бизан, ягон чӣ гав бизан дар бораи ягон каси, аммо видеое ки шумо фуридагиен бовар кунед як хеле смайлик мондаен ки натова азош, а як хеле бе ягон чиамта партофтаен. ба шумо чӣ тавсия метавонам видеотона удалит кунед ки рӯзаш мешавад ки ютуби видеои шуморо удалит мекунад. аз ин видеои фуридаги шумо соатҳои шуморо ҳисоб намекунад ютуб, монетизатсия гирон намешавад. шумо аи видеои фуридагитон ягон фоида намебинед. чӣ дар кори ҳами видеои ки меҳнате ки дар воздух мепартоен шад. барои ҳамон шумо тавсия метавонам ки шахсоне ки ҳами видеоро фуридагиен немедлина удалит кунен. немедлина удалит кунен. шумо да агар канал дар кор боша, ин рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, ман шумо да любой хел канал ёфта метавонам. канали як подписчика то 150 000 подписчика канал ёфта метавонам. ну ам хеле коротона накунед. вай чӣ хел бигум неприятный айда намедонам ака шумо мумкин шояд ҷавон бошед, аммо одамои кардаги шумо ҷавоно медаванд тамошо мекунанд, аммо одамое ки айси боло шид бародаро ино неинтереснай дига. хеле гудакбозия ё я шармандагария бигем мешавад, авбошиам бигем мешавад. накунед охи хеле корора. ҳамуро тамошо куниш неприятный. ягон тоҷик баҳра намебара, манфиатш ягон каза намереса ай рӯи видео. шумо наоборот одама айра бераҳа мекунед, бетартиб мекунед. инами қама сухан доштум. агар кадоме ба суханои ман розӣ боша, фикротона бинависед дар комментария, ман дар комментариҳои шумо ҳатман ҷавоб метавонам. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. кадоме дар канали ютуб дар кора, ин рақамҳои рӯи экрана занг бизанед, ман шумо дар любой хел канали ютуб гирифта метем. так что
видеотон удалит кинен илтимос. Анде да канали ма лайк намонед, подписаться накунед, ягон кор накунед. Ҳамин видеотон удалит кинен ба сай.